салому дуруд дӯстон. Сароянда, блогер, ҷанговар ва умуман шоҳи инстаграми тоҷик Абдурозиқ чанде пеш ба Англия сафар кард ва онҷо ба театри орзуҳо яъне майдони Олд Траффорд ташриф овард. Бисёре аз мо дидем ки ӯ чӣ гуна бо Роналду ва Лингард аксбардорӣ кард, вале мо видеоҳои дигарро пайдо намудем ки дар он сафари пурраи ӯ ба майдони Манчестер Юнайтед ба навор гирифта шудааст. Биёед бубинем ки МЮ ва мухлисони ӯ Абдурозиқро чӣ гуна пешвоз гирифтанд. Агар барои тамошо омода бошед, лайкҳои қиматбои худро гузоред. мо бошем, оғоз мекунем. ин видео бо сарпарастии 1x сохта шуд. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале муҳимтар аз ҳама бонус $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Тачфуд. Ҳамаи ин дар ширкати бовариноки 1x. Маълумотҳои зарура дар комментария. Имкониятро аз даст надиҳед. 26 феврал Абдурозиқ сегменти тоҷикии Инстаграмро ба ларза овард. Акси ӯ бо Криштиану Роналду барои бисёр нафарон ҳайратовар буд, зеро онҳо боварӣ надоштанд ки Абду то ин дараҷаҳо мебарояд. Биёед бибинем ки умуман ин сафари Абдурозиқ аз чӣ оғоз шуд. 21 феврал Абдурозиқ ба Англия сафар кард. Ӯ дар шаҳри Лондон дар мусобиқаи бокс ба ҳайси тамошобин иштирок намуд ки дар онҷо боксёри покистонӣ Амирхон ки дӯсти Абду аст рақобат дошт. Дар ин мусобиқа Абдурозиқ бо раиси шаҳри Лондон Содиқхон вохӯрд ва ҳамчунин аз мавзеъҳои тамошобоби ин шаҳри зебо дидан кард. 25 феврал Абдурозиқ ба шаҳри Манчестер омада, онҷо аз назди майдони Олд Траффорд ба Роналду паём фиристод. ӯ гуфт ки ба диданаш омадааст ва пагоҳ ҳатман вомехӯранд. пас аз ин намояндаҳои дастаи англисии Абдурозиқро хуб меҳмондорӣ карданд ва ба ӯ футболкаи МЮ-ро туҳфа намуданд. 26 феврал Абдурозиқ аз нисфирӯзӣ барои вохӯрдан бо футболбозони МЮ омодагӣ медид, хусусан бо Роналду. ҳамчунин ӯ ба бозии МЮ ва Уотфорд ҳамчун меҳмони олиқадр таклиф шуд. аллакай аз лаҳзае ки Абдурозиқ дар меҳмонхонаи майдони МЮ қарор дошт, ӯро хело гарму самимӣ пешвоз гирифтанд. Кормандони он аз ин меҳмони олиқадр дар ҳайрат буданд. баъдан Абдурозиқ қариб бо ҳамаи футболбозони МЮ дар даромади майдон аксбардорӣ намуд. бо Криштиану Роналду, Ҷесси Лингард, Пол Погба, Давид Де Хея, Бруно Фернандеш, Ҷейдон Санчо, Неманья Матич, Эланга, Хуан Мата ва Фил Ҷонс. пас аз он ки бозингарон аллакай вориди майдон шуданд, аз паси онҳо Абдурозиқ ҳам рафт ва мухлисон дар даромадгоҳ ӯро мисли футболбозон хело гарму самимӣ ва бо қарсакҳо пешвоз гирифтанд. сипас Абдурозиқ вориди майдон гашт ва театри орзуҳоро тамошо кард. майдони Олд Траффордро маҳз ҳамин гуна меноманд. Абдурозиқ рақобатро аз нишастгоҳ барои меҳмонони олиқадр тамошо кард, вале бадии кор дар он аст ки МЮ натавонист дар он рақобат ғалаба кунад. Криштиану Роналду ва дигар футболбозони дефои сурх имкониятҳои 100% голзаниро истифода карда натавонистанд. мутаассифона мусовии 0-0. ин сафари Абдурозиқ на танҳо сомонаҳои тоҷикӣ, ҳамчунин нашрияҳои хориҷиро ба ҳайрат овард. онҳо дар саҳифаҳои асосии маҷаллаҳояшон ин хабарро чоп карданд. рақиби Ҳазбулло ҳангомаи интернет. хулас ин буд шарҳи пурраи сафари Абдурозиқ ба Манчестер Юнайтед. бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва ровии барномаҳо Берӯз Артеков. хайр то барномаҳои дигар. муваффақу пирӯз бошед.